Так, широи нарози дар видеош мефаҳмонем тарзи сума баровардан дар картаи виза. Короче медонем бузида. Може як бор санҷидам. Нигоҳ кунед. Ози 100 сум аввал санҷидам, детализация вивод нигоҳ кунед на 100 сомон. Вале нагзаштая мақсад ки уже вивод кардам. Баъд ина шумо да мефаҳмонем. Вивиси медроен. Карта визаро интихоб мекунем бародаро. Держатель карта. Ному фамилиятона соҳиби ҳам карта. Обычно болои картада нависаги ая хелишда нестае ному фамилия ба номи кадом ясае карта ҳарфҳои англисӣ қатӣ. Например нахе ҳарфҳои калон қатӣ. Дата тизени карти нигаҳ кунед ҳамон болои картада таги номер картада нависагиай. Мисол 4 рақамай ба иншон трек мондагӣ. Наима мисол. Так. Номер картара менависем ҳамон номерои телефонеу номерое ки дарозе ки болои картада ҳастанд. Бародаромро менависем. Тамом. Минималка барои сума баровардан айбозӣ бародаро дар картаҳои тоҷикии виза 100 сомонай. 100 сомон то 15000 сомона яке агура метавонем бирорем. Дая вивод кардагӣ, дая рӯз не, дая рӯз чанд қӣ боша метавонем бирорем. Дая виводи кардагӣ то 15000 сомона ай 100 сомон. Мебинед дар баланси мо чанд сум дига мондагӣ 459 мисол. Мезанем ҳаминҷа 459 продолжит. Дар почта код мерава. Так, нигоҳ кунед. Я хел телефонда папкаи спам да мерава бародаро ира фаромӯш накунед. 45 78 96 кода мезанем. Вивести тамом. Так. Тамом. Обычно чен як соат мезгара иногда ай ҳама дер вроде то 24 соате время вивод. Инам қакорай бародаро бо дичка мама поёни видеода мемонам. Чи саволе шед нависен.